салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтежӣ. имрӯз дар ноҳияи рӯдакӣ дар тахтобозор қарор дорем. ба шумо нархнамаҳои катҳои оҳанӣ, дарвозаҳои калон, ҳамаи намуд дарвозаҳо, дарҳои хона ва байни хуҷрагӣ, оҳанӣ, чӯби, пластикӣ, тризаҳои пластикӣ, чӯби, пластик потолокҳо, шпакловка, родбан, алибастер, декоративни шуба, стекловат, тахтаҳоро галб мезанем. видеоро то охирша тамоша кунед. Иҷода як намуд тахта аст, фақат камакак тахтаҳоро нишон додагим. Пага ҳама тахтаҳоро гап мезанем, меброрем, пага мемонем видеошона. Дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш хати обуна шавед, барои ки ай видеоҳои нав бехабар намонед ва лайк хати дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, нархнамаҳои бисёр чизоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. гузаред тамоша кунед. агар ай канал наёфтед, ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. 4x3 профилёй 6x4 ака. Бо дополнительный ферма шидагиай, бо бақватай. Ина уголок круговой уголок меша, бо мобайнжам балка дора. Профилёй 6x4, стойкош 8x8. 3x2 размериш 3x2. Нархш? Нарш 1600 сомон. Бо чанд размеро ҳаст? Бо размерои ҳаст ки 7x3, он 1900 сомон. Иҷа бо дора шарнир катино шарнирават кадагиай. Ва хело хали турба кати мекунам ки ҳамаш бо фасонтар. Размериш 4x3, инаиш 7x меона узунш 7x. 7x2. Алай? Иам 4x3x2. Ирам полни разбирад беша профилёй 6x4. Ана 8x8 стойкашай. Ин гулошам гулои новинкай. Краска праска қоидаи када. Бо мобайнжа балкарам дора барои тахта шатат занакну. Бо заказ хатиам размер мекунем? Заказ хатиам мекунем. И дарвозаи хайтег ака размериш 4x3, ду тараф як чизай. Дуруну берун ам як чизай, даним як гилай. Талшинаи лист якними тоза. Ана профилёш 4x4. Нархиш 6500. Размериш 4x3 ай. Ина качеликои нав. Качелик 2500 сомон. Палаткаи боло барои овна мегузаштаги палатко. Ана краскошам краскои маслини задаги. Фасонай размериш 2 метрай бариш, баландишам 2 ай. Кришаш 2x2 ай. Инаи дарвоза 330 ба 265 шид. Нархиш листои 1.8. Нархиш 5500 шидака. Профилёй 4x4. Ба растаини шаби майда яка и ба жёсткс мешава, ба қувват мебиёда хеле. Унҷа бо арзонушам дорем. Инаи размери 4x3 ай. Ирам новинкай. Краскош хамиртон, профилё 6x4, листои 1.2 тоза меган 1.1 меброяда ака. Нархиш 5500. Размериш 4x3. Инаи хайтекам 4x3 ай. Коробка обналичкаи. Ёзи бе коробка, инаи коробкаш да иҷай. Ишам ҳамун 6500. Листои якними тоза ай. Аи профилёи 6x4 инаирам. Краскои хамиртон мегам. Профилёи 6x4, листи 1.1. Размериш 4x3. Нархиш 5500. Ина бо дорум 4x3 6500 ай. Размериш 4x3. Профилёи ана 4x4. Листои 1.4. Онаво рифлёни дораш 1.1 меброя. Дурунаш. Инаи дарвоза 4x2.80 шидака. Баландиш 2.80 ай, бариш 4 ай. Профилёи 4x4. Ана листои 1.1. Мебарем мечаспонем метем 3600 сомон. Установка доставка. Инаи 4x2 ака. 2900 сом бурда часпонда метем. Установка доставка ҳамаш. Ишам ҳамоям. И 2800 сомон ака. 4x2. Маслини краскоб. Листои 1.1. Профилёи 4x4. бурда часпонданаш кати ҳамаш. Наи дарвоза 4x2.60 плюс 4500, профилёи 6x4, листои 1.2.
Мошне, бурда часпонданаш кади ҳамаш. бародарои наи модели навай сифати аъло нархшам нархҳои дастрасай худохоҳад наи навинкаи ӯзи навзадем размериш 4x3 листои 2 ғавсиш 2 мана иншам ӯзи тайёр нест инашам худохоҳад буд меша краска мекунем инам закасам бурда часпондани дар бозори мо бозори Иброҳимбек ноҳияи Рӯдакӣ ана номерои телефон она 918 72 47 қобил мебарем мечаспонем часпондан бурдан ҳамаш падкулуш то бурда часпонданаш бепулай ҳамаш марамад мана чорум магазин саломат бош размер 2x85 жестош нормальная чёткая короче ҳай клиентош аҷоибот халидорай инаи дарои ойнадор мақсад либой намуд падзакаса мешава мақсад ина ойнадорай да ба ина ҷора бигирем инаира бигира ка братан инаи дар ҳама жести ғавс ай дига жести ғавс надора замокош 280 сум 2x90 размерошай 2x90 айда краскош мощный айда аҷоиботай мақсад арзонтар айда арзонтар дириншам оханай беруншам оханай ака мақсад 1 2 3 4 намуд гилай нархош 700 сомон дирин берун охан размерош 2x90 1.90 бо аса либой намуд размера мо заказ мегирем да машака иншалло заказно қабулш мекунем ша иш дар оханияй дириниш намтари хели чихол дора ё арзонай 530 сомон 530 байҷара ӯзбекӣ даро аста хел виброи нав омадаги ози стилои навай братан арзонтар даро оханӣ тарафи дириношон иам размерош 2x90 1.90 се петли краскаи порошок ҳама чоткай дириношони тари ӯзбекӣ кадагиай дарои чӯиб мақсад барои мехмонхона пехмонхонада мешава ҳолиқа бор камтар мондаги насиб боша рӯзои душанбе хеле тапитиш мешава даиҷа бисёр айда камиш и якуб мо нархои оптоием дай бозори Иброҳимбек ҷедемема и оптоиш ҳамҷа маим да 4-5 мага тақсим мекунемша ола камиш ҳамқай оли пеш арзон дарои охани инамиёй братан я бори ҳамон бигида дарай барои ошхона туалет барои баня размерои майдашам дорем дириношон инамитарияй дириношон чихол дора ина размерои майда калон алдараш ҳама тарафай нархиш 500 сум бо арзон када метиҳемша поз закасам мегирем и дарои чӯи шпонги эронӣ айда ка абналичка пабналичка қати ручка пучка таппа тайёр 670 сомон ё дим намуд гулша и ҳамун чизай просто гилиш дигай нархш ҳамун 670 сума байна дарои Россия и кандакори беҳад хели вай додагиашад дарки 1000 сомон қатиш абналичка дора коробка дора без замок без петли без порог дар лекин аҷоибот дарай ҳай хеле хуб ё дарои алюмин барои пластика барои баня мания мегира 500 сомон 500 о инаи 2x90 размершай дарои хитоӣ ламинатай 500 сомон ба инаиша биг братанҷон инаишам 500 сомонияй қати абналичка пабналичка полный комплект 1 2 3 намуд ина 4 намуд гилай я нархош яхелай ина ёра хел я бор бигиша мақсад абналичка пабналичка метава дидишон ба ина ростакиёй братанҷон размери баня дора размери калон майда дора нархош 500 сомон қати абналичка дарои хитой ҳама размер аст либой намуд размер зада метиҳем ша либой намуд барои баня паня либойша када метиҳем ё хитоиам хитоиёш я 400 сомонияй бе коробка бе чи 400 сомон арзонтар 600 сума дар гарен бақувватай да лекин хели ғавси хушрӯай бо ҳозир халқи мо хели аку ё бисёр бад меравау ҳозир халқи мо хели хайтек пайтек да гузаштаги хели шишадора аку намитариё давҷа бисёр намудош дорем қариб
6-7 намуд дорем. Терезаи пластик бародар нигоҳ кунед. Терезаи туркӣ ду дар шӯй мешавад, ду параш. Ду параш шӯй мешавад. Дурноша хеле гирифта метавонед ки дурниш хеле охандора. Мардум ҳам хеле да арaq намекардагиш мегӯянд. Дурниш охандора. Диденша, ин терезаи ғавса 1.20 па 1.30, 1.20 па 1.40 ё стандарт ай. Бо агар ҳамҷа номеро менависа мақсад ҳама намуд размерша дорем. Инаиш ядараш ай. Нархош 600 сум боша, ядараш 50 сомон арзон. 550 сомон кунаса. 1.20 па 1.30. 1.20 па 1.30 шамиха нарха. О, баландишон 1.30, бараш 1.20. Инаиш ин ҳамун чизай, материалш просто простой ай. И арзон тарак ай, назар ба ёда 50 сум дига арзон ай. 550 сомон дидараш ай, 500 сомон ядараш ай. Ина мақсад боз мардуми мо туркӣ меҳоад, туркӣ пад гарантия 15 сол гарантия дорад, ду тавҳӣ мешавад. Дирношон пад, курук оҳан, дирношон спейсер, дору, пору, ҳама духтагӣ ай, 830 сомон, 1.30 ба 1.20. Бо 1.20 па 1.40, 1.20 па 1 либой намуд размер дорем ша. Ҳама намуд размер дорем ша. Терезаи чӯбӣ. Терезаи чӯбӣ. Яки барои витринаи дав қафо склад пыр задагӣ мешавад. Ҳама размерош ҳастай, аммо 1.20 па 1.30 200 сомон. Бешишай, қати замок, памок, ручка, пучка, петлиш ҳастай. 200 сомон ай. 200 сомон ёш бо хеле ғавсош ҳам дорем. Ғавсош аида бо 50 сомон қиматтар тамом акаҷоном. Ина мақсад ҷара мегирен я бор, и сех майда, ама пони хид меброрад метумша. Ан дарои пластики 1.70 ба 70, 1.80 ба 70, 1.90 ба 70, 2 ба 70, нархош я хеле 520 сомон. Бо хеле арзон када метием. Фортушкош барои баняй, од камтарага пеши хат бо чилтаситаи меоя. Либой намуд размериш 120 сомон ай. Либой намуд размериш. О, шастарчирай. Размериш 2 ба 80 ай, дархидиш паладно ай. Фақат дархидиш 2 ба 80 ай, 1200 сомон. Кавровская чисти шпонги тоза. Оди намё моддаи бачдагайда беҳад амёро мехаранд, якум сорташа коробкош чӯи 700 суми. Нам ҳама намудош ҳам хел бигида братанҷон, 700 сомони ай. Иша, унавайша, унаму то нам ойнадора бигиран, ойнадор 1300 сум. Ина бародарои нави ду таваққа дарои Россия ай. 2.5 ба 1.20. Дута калид дирношон хел тахтагӣ. Ду таваққаш 3100 сум, я таваққаш 1900 сомон. Баи ду парангиёш иёш 1800 сумаю, диринчӯиш ишай 1700 сум. Ва якумангиш дирим берун охан айда. 78 кило, қариб 90 кило вазн дора. Ин ай дарои хидкин ай, Тоҷикистони хидмон ай, мақсад хидмон мекунемша, дар баҷоибот айда, хел вазмин ай, ду калита, краскои хел российский 1200 сомон. Ин ду таваққош, ишам 1300 сомон ай, ду таваққои ки чанд намудша дорем. И я намудшай, бо дирношон тахтагӣ, дирношон оханӣ. Ҳай мақсад якамшон ваяй номеро мемона, мақсад кадоме ки кирен дар корай, занг мезанеша, мақсадам полни WhatsApp қати нишон. Бозори Иброҳимбек, чоршанбе бозор. Рӯзи чоршанбе молбозор мешавад, номеромо ина навистагиай 909 33 76 76. Инай плакат, инай магазин, 24 магазин. Боркша дафта. Туникое ки барои криша мезанем, барои патало пешхона буромадагӣ, дирuni баня, паня, нархош ҳамаш 25 сомон. Ташинашонда? 02. Туника размериш 02. Инаи магазинои меличи товар, чизе ки дар кора дар хона ҳама чиз пур мешавад. Краска мегем, раска мегем, айхона айнол то паткулич. Патало ка? 6 метр, донаш 45 сом, я донаш 1.5 квадрат меброяд. Бо плинтусош астай. Плинтусошай баъд подоконник шоколадный, сафед. Подокон размери 40, размери 30. Шоколадныш астай, сафедиш астай. Ба исмда шпаклёвка, родбан, шпаклёвка, алибастер. Шпаклёвка чӣ қадар нархош? Арзонш астай 25 сом, қиматош 30 сом, 35 сом, 40 сом, 45. Ба родбан. Стеклова? Стеклова 185 сом. Чанд квадрат меброяд? 18 квадрат астай, баъд 15 квадратош бо арзонай, 10 квадраташ бо арзонай. Чанд сом? И 18 квадратай, мо ҳозир 18 квадрата дорем. Ин намё чие? И декоративни шуба, я сатилис 180 сом, Туркия.
با ارزونش میشه توجیکی 120 сом. Инами якумги. Якманги вай 50 ка чорни мега, вай 6 метра 135 сом донаш. Вай рейкай патынка, патшифер барай тынка ай. Донаш 40 сом ай. 6 метра. И 12 ки 6 метра сараковка. Донаш 95 сом. И сараковка и 15 ки 6 метра. Донаш 110 сом. И 30 ка дахак 6 метра. 48 сом донаш. И дуймовка и 15 ки 6 метра. Донаш 70 сом. Рейкай патшифер 5 бачор. Заводской рейкай 6 тага донаш пая пашка 6 дона дора. Метриш 7,5 сомона. И потолочный рейка заводская ям пашкаш 12 дона дора я пашкаш 72 метр мешав. Метриш 3,5 сом. Ижо Ҳама ҷана иҷо ҳамаш ягайо. Рамати камака. Гамес. Мақсад 33 якмангиш. А ҳикматулло настаги. ина дӯстони азиз навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. Ягон ҷо рафтан аз заказ кардани бошин, раҳкирашта камака ёрдам мекунед, ҳама ба зуру мерӣ насиб бошад. Нархҳо ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Ай шумо боша як та лайк дӯстони азиз. Саломат бошед.